дар маҷмӯи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон шумораи зиёди варзишгарон, мухлисон, собиқадорон, масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, масъулини кумитаи миллии олимпӣ, намояндагони васоити ахбори омма ва дигар нафарони муаззаф ҷамъ омада буданд. мастер-класси коршиноси хориҷӣ оид ба бокс Ройҷонси Хурдӣ барои дастпарварони Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷрибаи хубе мемонад. ин нобиғаи олами бокс ба наврасон ва ҷавонони риштаи олимпӣ оид ба нозикиҳои ин навъ қисса карду онро амалан иҷро намуд. ҳар амали ӯро варзишгарони касби яксу ҳатто ана ин хурдсолон низ ба худ касб карда гирифтанд. мо то ҳозира тактикаи Ройҷонсро наметонистем када. ҳозир Ройҷонс дар пеши мо я тактикое кадае ки ҳамонро мо ёд гирифтем. раҳмат барои Ройҷонсро ки моро ёд дод. барои ба Тоҷикистон омадаи мо бегашт дад дорем Ройҷонсро бо қасри теннис. имрӯз моро ӯ машқ додад, моро ҳар чиё машқҳоро нишон дод, финтҳои чиё нишон дод. баъд ӯ мара бо таъриф кард, гуфта ки ман ояндада бо боксёри зур мешавам. вале дар асл аз ин ришта мухлиси ашадии дигар чеҳра мебошанд. Баҳдур Усмонов. бобои ман мураббии Калон ҳастай, бобои ман мураббии Мавзунои Чориева ҳастанд ва Баҳдур Усмонов Миҷгона Самадова. ман орзу дорам ки ранги бобом як мураббии Калон шавам. Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз беҳтарин федератсияҳои соли 2023 интихоб гардид. Ин бесабаб набуд, чаро ки то омадани роҳбарияти нави он бешубҳа мо дар чунин сатҳ баргузории мусобиқаҳоро аз ҷониби ин федератсия дар ватани хеш надида будем. ҳатто омадани чеҳраҳои саршиноси олами варзиш ба Тоҷикистон танҳо хаёл буду орзу. ман бовар дорам ки Умар Калимуллов барои ин замини муқаддасе ки худаш ба дунё омадааст, барои ҳамин мумкин Тайсону Конора дигарора дар чорабинои оянда биёрад. омадани Ройҷонси Хурдӣ ба Тоҷикистон барои дӯстдорони нави риштаи олимпӣ роҳкушо ба ин орзуву ҳавас аст. я орзу доштем ки Ройҷонсро айпешӣ бинем. мо имрӯз Ройҷонсро дидем, ин орзуи ман буд. имрӯз дар шоми бокс мо мебинемш бо ман ҳам худ дар ҳайрат ҳастам, шод ҳастам, барои ки орзуи ман буд. ман як бор пеш вохӯрӣ доштам бо Ройҷонсон, ки имрӯз бо вақте ки аз пеш як ҳаракати варзиширо нав нишон дод, мо кӯшиш мекунем ки оянда ба шогирдои худ ин чизро нишон диҳем. алахусус дар замини худо. бале. шоми бокс дар соли ҷорӣ нахустин мусобиқаи муҳташамест ки аз ҷониби Федератсияи бокси Тоҷикистон дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. маҳорати олии варзишгарони тоҷик ташкилоти IBA-ро водор ба он сохт ки маблағи ҳангуфтро миёни ҷуфтҳои вазнҳои мухталиф $350,000 барои ҷои аввал ва $150,000 амрикоиро барои зинаи дуюм муқаррар намояд. намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон, Мексико, Озарбойҷон ва Тоҷикистон рақобатҳои арзандаро нишон медиҳанд. мухлисони риштаи бокс метавонанд мустақиман шоми боксро тариқи телевизиони варзиш тамошо намоянд. ҳамзамон шумо имкон доред барномаи таҳлилро тариқи телевизиони ҷаҳонамо ки аз рафти чорабинӣ таъссуроти меҳмонон ва варзишгарон қисса мекунад тамошо намоед. мо ба варзишгарони худ дар ин шоми бокс барор мехоҳем.